мо мусалмонҳо, ами занҳои мусалмон дар ҷое ки набошем ба ҳамаи ами душворияи шавҳар сабр мекунем. Яке аз замонҳо ман 7 сол дар мун шавҳари якум будам. Барои ман ҳатто маҳр додагӣ нестам шавҳар. На маҳр дод, на вақте мара гуфт ки бо ҳамроҳӣ ба хонданӣ мерам, фреб кард. Пеш аз никоҳ гуфт ки майли ду каса мерем, иҷозат метавонед барои хона. Дурӯғ гуфт нарафт, не ки рост гуфт ки мара иҷоза дод хондаанда. Баъд аз донишгоҳ гуфтанд ки барояш виза метаҳем, биёянд дар хобгоҳ дар ҷӯшро метаҳем. Чӣ мегӯянд, квартира мисол шумша аз тарафи донишгоҳ гуфтанд вай мекунем, метаҳем, таъмин мекунем. Бакалавр нагирифт, нарафт. Ягон номаи ман ҷавоб намедод. Ман фақат доштам ба хондан, хай мепурсанд онҷа ки ту хобгоҳ дор мепурсанд ки ту шавҳар дорӣ ё ки не? Мегуфтам шавҳар дорам. Ту дурӯғ мегуфтанд ки ту дурӯғ мегӯӣ. Ту шавҳар надорӣ, бо ҳамроҳи шавҳар зиндагӣ намекунӣ. Баъд чора ту ангуштарӣ надорӣ? Ман ангуштарин абрӯчалка намепӯшидам. Баъд акам гуфтам: "Акаҷон, вай абрӯчалка метаҳем?" Ба акам абрӯчалка харидод. Ман рафтам, баъд пурсида дистем пурсида гуфтам ки: "Не, ман шавҳар дорам." Баъду я духтараки дига казам гуфт: "Биё, ҳамин номаи маро нишонаш медиҳам ки шавҳарит нест." Аги ҷо яъни по-любому гуфтан ки анон намефаҳманд ки мисол ки ба кадом забоне мегӯям ки ин номаи шавҳарит. Дурӯғ мегуфтем. Нигоҳ кунед. 7 сол ман ҳам дар дурӯғ гуфт мара бо ҳамроҳӣ нара. Ман дар оҷо дурӯғ гуфтам ки шавҳар дорам. Мисол номи шавҳар ки бевагӣ мегӯям хеле. Ва вақте омадам гуфтам ки офарин, гуфтам бисёр шавҳари хуб, гуфтам каникулҳо меомадам, баъд пешвоз намегирифт дар аэропорт, гусел намекард. Ва дар Москва буд, дар Тоҷикистон, ман Тоҷикистон, дар Москва. Ҳамин хел зиндагӣ 7 сол гузашт. Ва гуфтам ки ту контракти шавҳар будӣ, гуфтам. Биё контракт така, гуфтам вай кун, барҳам тен, гуфтам. Ягон тин, гуфтам, дар ман сарф накардӣ, ҳатто маҳра надодӣ. Дониста ки мо бо ӯ ҳамхобагӣ намемонемш кардани. Маҳр намедодаст ку мумкин набуда хоб кардан. Вақте ки мард барои зан маҳр наметиҳад ку ҳамхоба кардан мумкин нестай. Ягон боре бо ман ҳамхобагӣ хонадорӣ кард ки ман дига намонамша. Ман гуфтам ки ту дига ҳақ надорӣ бо ман шавҳар бо ман ҳамхобагӣ кунӣ, барое ки ту маро нафақа наметиҳӣ. Баъд фаҳмидам ки касе ки маҳр наметиҳад ку шавҳари маҳр наметиҳад ва иҷоза надорад бо ҳамсараш ҳамхобагӣ кунад. Бале. Ман гуфтам ки ту гунаҳгори, ту шавҳарта намемонӣ ба ту наздик кунад. Ҳатто ман дар хобгоҳем хориҷа ҳис кардам ки ман бо шавҳарам ҳамхобагӣ наметавонам. Гуфтанд ки ту дар занак шавҳардор монанд нисти. Ту ё ки фреб мекунӣ, ё ки бо шавҳарат зиндагӣ намекунӣ, ё ки ҳамхобагӣ надорӣ, тамоман дар шавҳардор монанд нисти. Ман гуфтам ки хоб, ман дорам шавҳар кардагӣ. Ман шавҳари ба номаш чӣ меномад шавҳар ба контракту. Ҳамн шавҳаре ки намекардам, маро намемонданд хонданӣ охиратан. Ман гуфтам бародарам ки шавҳар мекунӣ, баъд мери хонданӣ. Яъне ки гуноҳи то калаи шавҳар, гуноҳи ҳар кас дар калаи хишда кана ҳеҷ кас несте. Гуноҳи ҳар инсон худ ҷавоб медиҳад аз Худованд. Дар қиёмат дар ояти Қуръон омада яке ҳамаи ҳамдигаро мегрезад. Ҳатто падар модар ай фарзандаш мегрезад, фарзанд ай падару модар мегрезад. Дар қиёмат ҳар кас ҷавоби худшро медиҳад. Шавҳар барои зан ҷавобгар нест, зан барои шавҳар ҷавобгар нест. Бале, насиҳат бояд кунад, лекин дар гуноҳи ҳар кас худ ҷавобшро дар қиёмат медиҳад. ҳеҷ кас аз тани касе дар рӯзи қиёмат суол ҷавоб карда намешавад. ҳар кас ҷавоби худшро худш медиҳад дар назди Худованд. Насиҳат кунад шавҳар ҳамсарро хуб аст. Хатогиҳои ҳамсарро ислоҳ кунад хуб аст, ба ёд биёра хуб аст, албатта. Ино, лекин қиёмата ҷавоб медиҳад. Ҳар кас барои худ ҷавоб медиҳад. Итоат накардани шавҳар дар зан худ ҷавоб медиҳад. Эҳтиром накардани ҳамсар ҳардушро ҷавоб медиҳанд. Нафақа надод дар шавҳар 7 сол маро нигоҳ кард дар никоҳи худаш. Инам ҷавоб медиҳад. Бале. Ана ин гуна. Яъне ки шавҳари контрактӣ буд. Контракт қати хай мара иҷоза дод рафтам омадам, ибаҷӣ доштем баъди 7 сол. Бо раҳмати Аллоҳ таоло. Лайк, подписываться фаромӯш накунед.